Ассалому алейкум дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали Фирӯза влог. Имрӯза влогро чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, оғоз мекунем. инҷо дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинед мо дар як кафе ҳамроҳи оила вақти хеле хуб доштем. Вақтамонро хеле хуб гузарондем. Чақчақ карда, гап зада беҳад рӯзи хуб буд. Дигар рӯз бошад дӯстони азиз, ана инҷо мо пелемени тайёр кардем. Хонагӣ ба ман хонагӣ беҳад маъқул аст. Ва баъдан ман хостам салат тайёр кунам аз свекла, тухм, бандуэл, майонез, картошка, сабзӣ. Ҳамаи маҳсулотро ҷӯшонидам дӯстони азиз ва баъдан ҳамашро аз тёрка гузарондем. Агар аз тёрка гузаронед беҳтар аст дӯстони азиз. Ва вақте ки аз тёрка мегузаронед, свекларо алоҳида гирифта монед ва вақте ки ҳамашро омехта мекунед, оби свекла алоҳида мешавад. Вайро ҳамихел нӯшед, беҳад фоида дорад дӯстони азиз. Ана инҷо мо бандуэлро омехта кардем ва баъдан майонез. беҳад салати бамаза барои занҳое ки камхунӣ доранд, фоидаи калон дорад дӯстони азиз. Баъдан мо хостем ки кино тамошо карда ҳамроҳи оила вода ана ҳамин намуд ҳавас семечкаро истеъмол кунем. имрӯз саҳарӣ бошад дӯстони азиз, ман хостам як намуд салат омода кунам. ба ман картошка лозим шуд, боимҷон, чакка, зелен. Агар таби дили худатон качи шумо хоҳед, метавонед чӣ андозед, чеснок андозед дӯстони азиз, помидор, бодилинг андозед, омехта кунед, мешавад. Ман таби дили худам кати омода кардам. Ба ман дар даруни салатам боимҷон, помидор ва чеснокро омехта накардам дӯстони азиз. ана инҷо намихел картошкаро борик борик реза кардам. Дар равғани кам онро жарид карда мегирем, сурх карда мегирем дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед. инҷо ана ҳамин хел сурх карда мегирем дӯстони азиз. ҳамашро омода карда бисёр намекобем ки то ин ки картошка мулоим шуда наравад. ва баъдан боимҷонро чӣ тавре ки картошкаро майда кардем ҳамон тавр майда мекунем. ман боимҷонро ду тарафашро мегирам, чунки пӯсташ камтарак сахт аст дӯстони азиз. барои ҳамин дӯст намедорам ки ҳамон тарафашро хӯрем. боимҷонро низ ана ҳамон тавр реза карда сурх карда мегирем. ама дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, картошкаи мо омода шудааст. ана михел мулоимак бошад, бисёр сурхи бад нашавад. инҷо бошад мо боимҷонро сурх карда мегирем. боимҷони мо низ бояд ана михел шавад, мулоимак бояд биёд. баъдан дӯстони азиз, инҷо бошад мо
чакаро об кардам. Ман чакаи файзи расул бисёртар истеъмол мекунам. Дӯстони азиз, ана инҷо салати омода кардаи ман омода аст, тайёршудагӣ аст. Дӯстони азиз, беҳад бамазза буд, ба шумо низ тавсия медиҳем. Дигар рӯз бошад, дӯстони азиз, ман аз кондитерскӣ хостам ягон намуд ширинӣ харидорӣ кунам. Шириниро беҳад сахт нағз мебинам. Дӯстони азиз, иншоаллоҳ дар влоги оянда ман як намуд пирог тайёр мекунам ва дар влоги худ мегузорам барои духтарон, бонувон. Пироги беҳад осон аст, дӯстони азиз, омода карданаш ҳам. Ана инҷо, дӯстони азиз, вафли с шоколадом. Дӯстони азиз, ҳаминҷо влоги мо ба охир мерасад. Ташаккури зиёд барои ҳар яки шумо. Ононе ки подписатсия накардагӣ ҳастанд, хоҳиш мекунем ба канали ман подписатсия кунанд, лайкро зер кунанд, комментария нависанд. Ман ҳатман ҷавоб медиҳам. То влогҳои дигар, дӯстони азиз, хонаобод бимонед. Хайр.